Қимати ҳар фард дар илму фан аст, бар тани соҳибдилон чун ҷавшан аст. Дар ки имрӯзу хушу фардои нек, донишомӯзӣ забонро равшан аст. Бо фуруғи субҳи доноии мо шӯъларезу нур поло меҳан аст. Пешво дорему сулҳу дӯстӣ, чашми таърихро ҳавои дидан аст. Тоҷиконро ҳаст осори бузург, аз қадим ин халқ соҳиб маҳзан аст. Салому дуруд, ҳозирини гиромӣ, ҳакамони бисёр ҳам гиромӣ қадр ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ. То умр бувад дар талаби рӯи ту бошам, вар хок шавам хоки сари кӯи ту бошам. Фардои қиёмат наравам ҷониби тӯбо, дар сояи сарви қади дилҷӯи ту бошам. Хуш он ки забон аз пайи дашном барорӣ, ман даст бароварда дуогӯи ту бошам. Офарин. Аз Ҷалолиддини Балхӣ медонӣ ягон шеър? Бале. Марҳамат. Ғазал аз ашъори Ҷалолиддин Балхӣ. Назди арбоби ҳунар мояи имон адаб аст. Лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. Одамизода агар беадаб аст, одам нест. Аз Убайди Зоконӣ медонӣ, духтарам? Мутаассифона не. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не. Фотима, аз Табрезӣ чӣ медонӣ? Ғазал аз Соиби Табрезӣ. Зеҳи рӯят баҳори зиндагонӣ, ба лаълат зинда номи бенишонӣ. Бадомӯзи ҳавас ошиқ нагардад, намеояд зи гулчин боғбонӣ. Чанд ғазал аз ёд кардем? Ҳамагӣ 110 ғазал, 100 рубоӣ, зиёда аз 100 мисра достон, зиёда аз 100 мисра қасида, навъҳои дигари шеърӣ қариб 100 то ва 50 китоби бадеиро мутолиа намудам. Повести дӯстдоштаат кадом аст? Ва қаҳрамони асосии ҳам повест? Повести ривоёти суғдӣ аз устод Сотим Улуғзода. Офарин. Сотим Улуғзода. Ин образҳои асосии он Ниманча ва Виркан мебошад. Офарин. Як ду байти ай бобо Тоҳир бихон. Ту ки нӯшам наӣ, нешам чароӣ, ту ки ёрам наӣ, пешам чароӣ, ту ки марҳам наӣ, реши диламро, намакпоши дили решам чароӣ. Дарахти ғам ба даргоҳи худо нолам ҳамеша. Азизон, қадри якдигар бидонед, аҷал санг асту одам мисли шиша. Хуб, Фотимахон, ҳамин ҳикояҳо аз ҷомеулҳикоёти Маб. Муҳаммад Авфии Бухороӣ. Офарин, офарин. Агар иҷозат бошад, як ҳикоя аз он нақл кунам. Не, ин ҳикоя ба фикрам бисёр дароз дарози буданд. Не, кӯтоҳ аст. Ва маснавӣ дорӣ аз Дахмаи шоҳони муншӣ. Марҳамат. Маснавии Дахмаи шоҳон аслан дар мавзӯи шоҳоне ки бисёр дар замони худ золим буданд ва ба халқ бисёр зулм мекарданд. Ва Улдона Бону рӯйхати адабиёташро барои мо пешниҳод кардааст. Аз 130 ғазал иборат аст ва ин лаҳза мехоҳем ки чанд рези ба ҷафо ашки ҷигаргуни маро. Чанд рези ба ҷафо ашки ҷигаргуни маро. Ай ҷафопеша, биё рез дигар хуни маро. Дил ба занҷири сари зулфи ту ороме дошт, шуд силсила ҷунбон дили маҷнуни маро. Омади ҳарфи ниҳонӣ ба ту дорам бинишин. Омади ҳарфи ниҳонӣ ба ту дорам бинишин. Дарди ҳиҷрон ба ту як як бишуморам бинишин. Нафасе сабр намо, ин ҳама таъҷил макун. Дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад. Дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад. Ниҳоли душманӣ барканд ки ранҷи бешумор орад. Дур аз он мижгон маро дил сӯи ханҷар меравад. Дур аз он мижгон маро дил сӯи ханҷар меравад. Аз сари он ку агар по мекашам, сар меравад. Дили девонаи худро нишон кардам, надонистам. Дили девонаи худро нишон кардам, надонистам. Нишони тири он абрӯкамон кардам, надонистам. Марҳамат, Озарҷон, чизе гуфтад мепурс. Хуб, ман мегӯям, ман мехонам мисра, шумо бигӯед ҳамин шеър аз кист? Эй чеҳраи зебои ту, рашки бутони Амир Хусрави Деҳлавӣ. Агар он турки шерозӣ ба даст орад Ҳофизи дили Шерозӣ. моро, дило то кай ҳаме ҷӯӣ манеро. Абу Абдуллои Рӯдакӣ. Офарин. Нисобону, хеле зиёд қироат кардаед, шуморо табрик мегӯем аввалан ва хайру мақдам мегӯем барои иштирокатон дар даври вилоятии озмуни сатҳи баланд. Ташаккур. Ва зиёд хондед, хеле зиёд хондед. Ва инҷо фикр мекунам, ки рӯйхате ки пешниҳод кардед, номи ҳар як афсона дар алоҳидагӣ аст, номи ҳар як ҳикоя дар алоҳидагӣ аст, номи ҳар як маводеро ки хондаед дар алоҳидагӣ аст. Аз ин рӯ теъдоди хондаи ту хеле зиёд шудааст ба ифтихори ҳамаи он чиро ки ту мутолиа кардӣ. Агар тамоми афсонаҳои халқиро ту номнавис кунӣ, теъдод воқеан ҳам, ман гуфтанӣ будам, ки аз 1000 мегузарад ва аз 1000 ҳам гузаштааст. 1005 номгӯй имрӯз барои мо пешниҳод мекунад Наимова Нисобону. Дар маҷмӯъ номи маҷмӯа не, вале номи ҳар як ҳикоя, номи ҳар як афсонаи хондаашро дар алоҳидагӣ овардааст, ба фикрам. Бинобар инам номгӯи пешниҳод намудаи Нисобону 1005 дона аст. Марҳамат, саволҳо, ҳайати ҳакамон, хоҳиш мекунам аз шумо. Аз Ҳусайни Воизи Кошифӣ доред Солим ва Ғоним. Марҳамат, Нисо. Солим ва Ғоним ду дӯсте мебошанд, ки бо ҳам бисёр дӯсти ҷонӣ мебошанд ва онҳо рӯзе аз рӯзҳо мехоҳанд азми сафар намоянд ва дар яке аз дарёҳо мераванду дар яке аз дарёҳо дар он ҷо нависта шудааст, ки вақте ки ба ин роҳ равӣ, дигар бар намегардӣ, ва ба дигаре навишта шудааст, ки ба ин Офарин. Кани, аз Саъдӣ пурхӯрӣ ҳаст. Пурхӯрӣ, писараке бисёр мехӯрд ва падар ба ӯ суол дод, ки чаро ту бисёр мехӯрӣ? Чунин гуфтаанд, ки чукам хӯрдан табиат шуд, касеро чу сахтӣ пешаш ояд саҳл гирад, Оҳ, чу тамбарвар офарин. аст андар. Офарин, офарин. Аз Убайди Зоконӣ. Рисолаи дилкушо. Марҳамат, кани. Рисолаи дилкушо, марде ба назди марде омаданду аз ҳоли зани ӯ бохабар шуданд ва ӯро гуфтанд, ки зани ту чӣ гуна аст? Гуфт, ки то вақте ки ҳаст, даранда аст ва то зиме ҳаст, чун мор хӯранда аст. Офарин, Хуб, ки ҷон, офарин. дар ҳамин ҷо дар рӯйхати адабиёти шумо Зе Абдулло аст. Ҳамин Зе Абдулло кист? Зубайд Абдулло. Не, Зиё Абдулло. Хуб, ана ҳамин ҷо як одамоне ки рӯзи фардоро меҷустанд. Одамоне ки рӯзи фардоро меҷустанд, вақте ки як марди ҷавонгар сафар мекунад, мебинад, ки мардум шаб мешаваду онҳо рафта ба ҷои дигар бар намегарданд ва рӯзи дигар мехоҳад ин Хуб, ҳодиса. як дақиқа, ҳамин шеър аст ё наср аст? Наср аст. Аст? Бале. Ва пири боғдор Нушервони Одил, рӯзе ба назди Нушервони Одил пире меояд ва ба ӯ савол медиҳад, ки ман ба ту чӣ кор карда метавонам, ки ту ин қадар бо ин боғдорият аз ман чӣ талаб карда метавонӣ? Дар баробари оне ки 1005 номгӯйро мутолиа кардааст муҳтарам профессор, инчунин хати хонои зебо дорад, ки ина дар дафтари пешниҳод кардаш ба ҳайати ҳакамон мо мебинем. Саломату сарбаланд бошед, Нисобону. Саҳна чун боғу чаман гулрез шуд, меҳр дар дилҳо шарар ангез шуд, ҷур шуда шеър бо савту наво, базми мо ширину шаҳдомез шуд. Як дами мо бо шумо зебо гузашт, дилнишин арзандаи дунё гузашт. Офарин. То назар кардем сӯи ҳамдигар, меҳри мо бар дидаву дилҳо гузашт. Муаллифи ин шеър Мирзо Файзалӣ мебошад. Офарин. Ва Сабрина Бонутро табрик мегӯем иштирокатро дар ин даври вилоятии озмуни сатҳи баланд. Ва рӯйхати адабиётҳои пешниҳод кардаи ту низ хеле ба мисли дугонаат Нисобону хеле зиёд аст. Ва эҳсан мегӯем, ки вақт меёбед, мехонед ва на танҳо аз адабиёти ватанӣ, аз адабиёти ҷаҳонӣ низ хеле кӯшиш карда мутолиа кардаед. Бале, адабиёти бачагона аст ва 620 номгӯи адабиётҳоро мутолиа намудааст. Айни замон дар дасти ман ки рӯйхат ин теъдод аст ва он теъдоде ки дар дасти ман 620 аст, ман ҳаминро мегӯям. Сабрина Бону, барои ту муваффақият мехоҳам. Марҳамат, ҳайати ҳакамон. Фарзанд аз ҳама азиз. Фарзанди аз ҳама азиз ин яке аз ҳикояҳои хубе мебошад, ки дар бораи фарзанддорӣ меравад. Вақт ин дар як ҷангали бузург гург, рӯбоҳ, харгӯш ва дигар ҳайвонот нишаста буданд. Баъд гург мегӯяд: фарзанди ман аз ҳама зебо аст. Вай пахмоқаку зебояк мебошад ва ман ӯро хело дӯст медорам. Вай аз фарзандҳои шумо дида зеботар аст. Рӯбоҳ мегӯяд: соати сангпушт. Соати сангпушт. Як рӯз сангпуштак аз хобаш дер мехезад. Вай хело хавотир мешавад: барои чӣ ман дер хестам? Вай ба соаташ нигоҳ мекунад, ки соат 10 шудааст. Вой, чаро ман дер хестам? Чаро соати ман ин қадар? Моҳичаи тиллоӣ. Моҳичаи тиллоӣ. Буд набуд, як пирамард буд. Пирамард хело фақир буд. Вай бо занаш дар як кулбаи вайрона зиндагӣ мекард. Пирамард ҳамеша моҳидорӣ мерафт. Як рӯз вай дар назди дарё моҳӣ мед. Ташаккур, Кифоя, офарин. Бошед, ин асаре ки аз Пушкин. Старик, мӯйсафед ва табақи шикаста дорад кампир. Ҳамин аст? Бале, бале. Баъд мера як моҳи тилло. Ин машҳуртарин қисса аст. Дар ҳама ҷо Золотая рыбка гуфта дар Русӣ, дар тамоми дунё. Бисёр хуб. Пас шумо ман ҳамин адабиёти муосири имрӯзаи тоҷика мехонед. Шумо аз Мумин Қаноат шеърҳои ватанпарастӣ, ифтихори ватан медонед ягонтаям? Ман аз Мумин Қаноат достони мавҷҳои бародариашро камтарша як бихон. Ба дида нақши рӯи ту, ба гӯш гуфтугӯи ту, ҳанӯз аз димоғи ман нарафтааст бӯи ту. Ба ҷои дур меравад дилам ҳамеша сӯи ту. Шудам калону омадам кунун ба ҷустуҷӯи ту. Бародарам, бародари ба ҷону дил баробарам. Замини Украинаро зи сару бар қадам задам, ба ҳар диёр дар задам, ба ҳар мазор дам задам. Зи лавҳаҳои мармарин ба ҳирс ҷуста номи ту. Ташаккури зиёд, Сабрина Бону. Шумо пешниҳод кардед 80 номгӯи адабиёти мутолиа кардаатонро, ки аз адабиёти ҷаҳонӣ ҳастанд ва ин рӯйхати пешниҳодкардаи шумо дар дасти ҳайати ҳакамон ҳастанд ва ин ҷо дар бораи гурӯғулӣ халқӣ ва алпамиш халқӣ гуфтагӣ дорӣ. Кани дар бораи гурӯғулӣ чӣ медонӣ? Гурӯғулӣ ва алпамиш яке аз ҳикояҳои яъне халқӣ буда, асари халқӣ буда. Ин аз асарҳои гузаштаи таърихи Осиёи Миёнагӣ мебошад, ки Гурӯғулӣ ҳатто чунин ҳикоя намудаастанд, ки афсона будани ин ҳатто бовар кардан номумкин аст. Яъне Гурӯғулӣ шахсе мебошад, ки рӯзе модари ҳомиладоре вафот мекунад ва ӯро ташаккур. Хуб, як асари ҳаминҷо аст, Қутадгу Билик. Қудратху Билик низ асари таърихӣ мебошад, ки дар асрҳои гузашта, яъне дар асрҳои 6 ва асрҳои 5 мелодӣ мебошанд, ки ин дар Осиёи Марказӣ муаллиф надорад, яъне ин халқӣ мебошад. Қудратху Билик аз кадом миллат аст? Моли кадом миллат аст? Миллати узбек, миллати Озарбойҷон, миллати узбек, яъне туркӣ нажодӣ мебошад. Амин Юсуф Балосоғунӣ муаллифи ҳамин нест? Не, ман фақат халқӣ гуфта мутолиа намудам ва ман ҳамаи асарҳои худро бо 3 забон мутолиа кардам, яъне бо забони тоҷикӣ, бо забони узбекӣ ва бо забони русӣ мебошад. Инҷо ҳаст нависанда Думбадзе, Нодар Думбадзе. Номи асараш омадааст Кук Арча. Кокарача ин дар бораи шахсе мебошад, ки Кокарача дар он ҷо хато сабт шудааст. Мумкин аст шартия. Кокарача дар яъне Кокарчаро ҳамчун як шахси маъруфе дар асарҳои Нодар Думбадзе вохӯрдан мумкин аст, ки Нодар Думбадзе нависандаи грузинӣ мебошад, ки вай ҳамчун асарҳои худро дар натиҷаи офаридан бисёр ба халқи худ муроҷиат намудааст ва Кокарча дар шахсе мебошад, ки дар худи пойтахти ҳамон давлат мебошад. Ва рӯйхати адабиётҳо Бобурномаи Бобур. Бобурнома асари таърихӣ мебошад, ки дар он Навоӣ ва муаллифаш Захириддин Муҳаммад Бобур худи вай бо номи худаш номгузорӣ кардааст ва дар ин асар дар бораи давлати Темуриён нақл карда шудааст ва дар бораи шоир нависандагони давраи Темуриёнро дар он ҷо сабт карда шудааст ба мисли Навоӣ ва дигарон мебошад. Мурғи офтоб асари ки аст? Мурғи офтоб аз Нодири Нодирпур. Мумкин аст шеър қироат кунам? Шеър аз Нодири Нодирпур бо номи Бегона. Агар рӯзе касе аз ман бипурсад, ки дигар қасдат аз ин зиндагӣ чист, баду гӯям, ки метарсам аз марг, маро роҳе ба ғайр аз зиндагӣ чист? Дар доираи адабиётҳои пешниҳодшуда марҳамат. Инҷо қасидаҳои Рӯдакӣ, Шикоят аз пирӣ, Модари май, Сафарномаи Носири Хусрав, Маснавии маънавии Балхӣ. Маснавии маънавӣ бо кадом байт сар мешавад? Бишнав аз найнома, бишнав аз най, чун ҳикоят мекунад, ваз ҷудоиҳо шикоят мекунад, каз наистон чун маро бибреданд, каз нафирам марду зан ноледанд. Баҳориёти Сайдои Насафӣ. Дар баҳориёти Сайдои Насафӣ дар бораи ҳайвонот қисса мекунад. Дар ин ҷо ҳаст аз Ҳусайн Воизи Кошифӣ Ахлоқи муҳсинӣ. Марҳамат, як ҳикояе аз Ахлоқи муҳсинӣ Ҳусайн Воизи Кошифӣ. Ахлоқи муҳсинии Ҳусайн Воизи Кошифӣ дар ин ҷо зиёдтар дар бораи одоб, дар бораи яке аз ҳикояҳои ин асарро аз Ахлоқи муҳсинӣ як ҳикоя. Мегӯянд рӯзе Луқмони ҳаким ба меҳмонӣ меравад ва мегӯяд ва ӯро ба меҳмонӣ даъват мекунанд, аммо ӯ рафтан намехоҳад. Аз вай мепурсанд, ки чаро ту ба меҳмонӣ рафтан намехоҳӣ? Мегӯяд аз он сабабе, ки ҳангоме маро ба меҳмонӣ мебаред, маро зиндонӣ накунед ва ба ман бисёр хӯрок нахӯронед ва маро нороҳат накунед. Баъд он мизбонон мегӯянд, ки охир мешавад, ки ба меҳмон ин чунин муносибат кунем, ва Луқмони ҳакимро гирифта ба хонаашон мебаранд. Ва ман ҳамҷо тӯҳфаи дӯстон шумо мутолиа кардаги ҳастед ин китобро? Аз ки аст тӯҳфаи дӯстон? Тӯҳфаи дӯстон аз Шамсиддин Шоҳин. Хондаги ҳастед? Бале, хонда ҳастам, аммо вай ба шакли назм офарида шудааст. Туро табрик мегӯем барои дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок кардан ва 142 номгӯи асарҳои ту пешниҳод карда шудааст, ки асосан адабиёти классикро дар бар мегирад. Ҳамзамон аз адабиёти муосир низ мутолиа кардаед. Аҳсан мегӯем ба худат. Ва имрӯз аз номинатсияи адабиёти классик мехоҳӣ худро муаррифӣ карда бошӣ. Аз ҳайати ҳакамон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки рӯйхат дар дасти ҳар кадоми шумо ҳастанд. Тахти вожгун ба қаламе ки тааллуқ дорад ва дар бораи чӣ қисса мекунад? Тахти вожгун ин яке аз китобҳои Ҷалол Икромӣ ба ҳисоб меравад, ки вай онро метавон гуфт 12 қаҳрамоноша метавонӣ номбар кунӣ? Қаҳрамонҳои вай Мирак, Саид Паҳлавон ва Фирӯза. Ин китоб дар бораи як ин китоб аз Ҷалол Икромӣ мебошад. Вай дар бораи як вай дар бораи Саросима наша. Чанд ғазал медонӣ, майлаш? 100 ғазал, 400 рубоӣ. Офарин. Аз ки 100 ғазал? Аз 100 ғазал аз ҳамаи шоирон. Ному насаби шоиронро гуфта метавонӣ? Ҳофизи Шерозӣ, Саъдии Шерозӣ, Шамсиддин Шоҳин ва инчунин. Кане аз Шамсиддин Шоҳин як ғазал. Ҷаҳон парвардигоро, нотавонам, ягона нотавоне дар ҷаҳонам, яке мурғам ҷудо аз ошёна, зи ҳар су новаки ғамро нишона, зи ҳар су новаки ғамро нишона, ба дӯшам баски бори ғам нишастааст, сарам бар гирди зону нақш бастааст. Аз Ҳофиз, марҳамат, аз Ҳофиз. Донӣ ки чист давлат, дидори ёр дидан, дар кӯи ӯ гадоӣ бар хусравӣ расидан, аз ҷон тамаъ буридан осон бувад, валекин аз дӯстони ҷонӣ мушкил тавон буридан. Аз рубоияти Умари Хайём низ медонад. Ин кӯза чуман ошиқи зоре будааст, дар банди сари зулфи нигоре будааст, вон даст ки дар гардани ӯ мебинӣ, дастест ки дар гардани ёре будааст. Эй чархи фалак, харобӣ аз кинаи туст. Намедонам. Ира намедонӣ. Ман масту ту девона, моро ки барад хона, ман чанд туро гуфтам, кам хӯрду се паймона, дар шаҳр ҳар якеро ҳушёр намебинам, ҳар як аз дигар шӯридаву девона. Ҷоно ба харобот о, то лаззати ҷон бинӣ, ҷонро чӣ хушӣ бувад бе суҳбати ҷонона. Ин ғазал аз Ҷалолиддини Ин кӯҳнаработро ки олам ном аст. Ин кӯҳнаработро ки олам ном аст. Метавонам ки чанд рубоие Марҳамат, ҳайати ҳакамон, хоҳиш мекунам аз рӯи адабиёти мутолиа кардаш ба Санавбар саволҳо пешниҳод карда шавад. Хуб, Санавбар, дар ҳамин китобномаи шумо номи як китоб аст, Нафоат улунс, яки Нафаҳат улунс будагист. Чӣ гуна асар аст, асари кист ва сухан дар бораи чӣ меравад, мазмуну муҳтавояш? Ин китоб яке аз китобҳое мебошад, ки вай низ ба монанди дигар, ба монанди китобҳои Гулистон ва Баҳористони Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ҳикояҳоро дар бар мегирад. Гулистон, хуб, Саъдии Шерозӣ. Саъдии Шерозӣ. Чӣ гуна ҳикояҳоро, дар бораи чӣ аст ин Нафаҳатулунс? Хондагӣ ҳаст намира? Бале, хонд. Ку як ҳикояшро нақл кунед. Мисол, модари Шофеӣ. Модари Шофеӣ як зане буд, ки вай хеле ҳам ростгӯ буд, ва баъд вай як духтар дошт, ки вай Шофеӣ ном дошт. Марҳамат, рӯйхати адабиётҳои мутолиа кардаи шумо дар дасти ҳайати ҳакамон ҳастанд, Амина бону, ва аз адабиёти номинатсияи адабиёти классик. Марҳамат, ҳайати ҳакамон, хоҳиш мекунам, дар ин ҷо достони разми Исфандиёр бо Рустам аст. Аз ин чанд байт аз ёд медонӣ? Ман ин достонро асосан ба тарзи наср, ки Сотим Улғузода эҷод кардааст, аз бар намудам. Достони Рустам ва Суробро чӣ? Инро ҳам ба тарзи наср. Бӯи ҷӯи молиён ояд ҳаме, аз Рӯдакӣ медонӣ? Марҳамат. Кани қироат кун. Бӯи ҷӯи молиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме, реги омову дуруштиҳои ӯ зери поям парниҳон ояд ҳаме, оби ҷайҳун аз нишоти рӯи дӯст хинги моро то миён ояд ҳаме, мир моҳ асту Бухоро осмон, моҳ сӯи осмон ояд ҳаме, мир сарвасту Бухоро бӯстон, сарв сӯи бӯстон ояд ҳаме, эй Бухоро шод бошу дерзӣ, мир наздат меҳмон ояд ҳаме. Марҳамат, ҳайати ҳакамон. Ман як чиз пурсам аз шумо. Шумо дар бораи достони ҷанги Рустам бо Исфандиёр гуфтед. Сабаби асосии ҷанги Рустаму Исфандиёр дар чӣ буд? Онҳо аз як ватан буданд, лекин лашкар кашидан зидди ҳамдигар. Барои чӣ? Барои он ки сабаби асосӣ дар он аст, падари Исфандиёр ба ӯ ваъда дода буд, ки агар ту Рустамро дар ҷанг мағлуб кунӣ, тахти подшоҳӣ насиби ту мегардад. Ва аз ин Исфандиёр ҳарчанд кӯшиш кард, аммо Рустамро мағлуб карда натавонист ва тахти подшоҳиро соҳиб нагардид. Тарзи асосии ин асар дар ҳамин мавзӯъ аст. Сабаби асосиаш? Бале. Шумо мегам барои чун барои тахти подшоҳии падар ӯ кӯшиш мекард. Гуштосп аввалин бор шуда дини зардуштиро пазируфт. Бале. Ва амр кард, ки бирав, Рустамро дар камараш куштӣ бибанд. Куштӣ маънии ҳамон камарбанди зардуштӣ аст. Бале. Вақте ки меояд, Рустам қабул намекунад, чунки Рустам меҳрпараст буд, митраист буд. Қатъиян гуфт: ман дини туро ҳам қабул дорам, аммо ман дини худам, ки ба офтобу моҳ ва хуршед қасам мехӯрад, мега ман ина аз даст намедиҳам. Мана ҳамин унҷа баъд суханҳои зиёд аст. Фаҳмиди акнун? Бале. Лозим мешавад ягон вақт. Ташаккур, офарин. Офарин, биби Марьям. Ту низ хеле адабиётҳои хубро мутолиа кардӣ, имрӯз ба озмун омадӣ. Туро табрик мегӯем, биби Марьям. Ва инҷо як адабиётеро пешниҳод кард, сандуқчаи Зулбиё. Сандуқчаи Зулбиё аз куҷо ёфт? Ин чи аст? Чӣ маводе аст? Ин чистон аст. Сандуқчаи Зулбиё худбандаку худкушо. Офарин, ин ях будааст. Ман ҷавоби наёфтам. Шеъре ки аҷаб шаҳри дилорои Душанбе ва бугӯ. Аз Убайд Раҷаб. Аҷаб шаҳри дилорои Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе, шудам сарсабз дар оғӯши меҳрат, чу дил дар синам ҷои Душанбе. Офарин, гумон набаред, ки ман хурдастам. Гумон набаред, ки ман хурдастам, ан намебинед, ҷоруб дар дастам, бо ин ҷорубам хона мерубам. Як шеър аз Латофат Кенҷа медонам, гӯям? Оча дарё сӯи водӣ, дашту саҳро мешитобад оби дарё, то хӯрад об тифлаки ӯ, лолаи тар, сабзаи ҷӯ, бод нармод то биояд, беди маҷнун мӯ кушояд, беҳисоб аст оча дарё, дар ҳисоб аст. О барачае ки масти ман. О барача ки масти ман, биё давон дукур дукур, ҷаву алаф ба дасти ман, биё бихӯр кумур кумур. Ки навиштааст инро? Ин аз Ҷурахон Обидпур. Тезгӯяк медонам. Марҳамат. Шокиш кур мекунад, чубур чубур мекунад. Бо чӣ? Бо чандта медонӣ? Чудав чуда куҷа бе чуҷа куҷа. Чуҷа афтод дар чуҷа, бе чуҷа мон хуҷа. Чуҷа афтод дар чуҷа, чуҷа мон бе хуҷа. Бале. Офарин. Бо чӣ медонӣ? Бо як як бо тезгӯяк медонам. Кани? Харкафтар бачакат, бача харкафтар, ҳафто харкафтар бачакат. Биё то омода шудан аз муши мағрури ҳикоя аз Маснавӣ. Марҳамат, муши мағрур. Буд набуд як мушак буд. Ӯ боз ӯ дар сари раҳаш як шутуреро дид. Баъд он аз лаҷомаш қапиду ба раҳ ба пеш раҳ гашт. Баъд рафту рафту рафту, ки аз пешаш як дарёчае баромад. Баъд гуфт: маро аз ин ҷо гузарон ба он тарафи дарё. Баъд шутур гуфт: ман туро намегузаронам. Баъд раҳми шутур омаду гуфт: ба пуштам савор шав, ман туро аз ин тарафи дарё ба он тараф мегузаронам. Баъд мушак дар Якамон, бо камоли эҳтиром аз шумо хоҳиш мекунам, ки дар доираи адабиётҳои мутолиа намудаи довталаб Зокиров Ёсин. Ёсинҷон, бибия тарсончак аст. Кани дар бораи ҳамин модар нақл кун. Бибии тарсончак. Буд набуд як биби тарсонча буд. Ӯ аз қурбоқа, буққа, аз ҳамаи чиз метарсид. Як рӯз ба тепачаи бозикунӣ омаданд. Аз пешашон як саг баромад. Баъд ҳамакаса гурехтанду як биби тарсончак як додар дошт. Додараш ва Ёсинҷон, гар бар сари нафси худ амири мардӣ дар рӯйхати адабиётҳои ту омадааст. Марҳамат. Писараке аз роҳ мегузашт. Шеър гӯ. Як шеър. Кадом шеъри худат медонӣ, гӯ. Баҳор омад, баҳор омад, гули савсан қатор омад, ба деҳқон вақти кор омад, Баҳори лолазор омад. Кани, нависандаҳои адабиёти ҷаҳон кадомуш ба шумо зиёдтар? Зиёдтар ба ман нависандаи англис Ҷек Лондон, Марк Твен, Уильям Шекспир. Боз аз нависандаҳои рус бошад, ба ман Максим Горький мақул, бениҳоят нависандагии аминҳо ба ман писанд аст. Кани, «Каштанкаи Чехова» хондагиме? Бале. Кани, қаҳрамон ҳасти? Ҳамун як сагбача аст, ки номаш асосан Тедка аст, вале вақте ки онро як одами ношинос, вақте ки вайро гум мезанад, вайро пайдо мекунад, ба номи вайро Каштанка мемонад. Вайро дар ҳамон сирк, ки худаш коркуни, яъне масхарабоз буд, дар ҳамон ҷо ба вай, яъне ҳамон Кани, «Модари Горки» чӣ? «Модари Горки» ба забони русӣ аслӣ мутолиа кардам. Шумо мехоҳед дар ҳамон чиашро ба шумо нақл кунам? Як лаҳзае ки, лаҳзае ки дар хотири шумо нақш бастааст. Бошад. Аз ҳама нақши хотирмони ман дар ҳамин ҷо аст, ки Пелагея Ниловна, модари Павел Власов буд. Вақте ки вай мефаҳмад, ки вай писари вай ба ҳамин коммунистӣ даст мезанад, вале мехоҳад, ки ҳама озод бошад, аслан ки худаш коммунист, вай коммунист буд, модараш вай писарашро дастгирӣ мекунад. Вай Марк Твена медонӣ? Бале, ду романашро мутолиа кардам. Кани, кадомоша? Том «Приключения Тома Сойера» ва «Янки из Коннектикута при дворе царя Артура». «Янки при дворе царя Артура». Это произведение написано в виде фэнтези или фантастики. То есть Янки – это человек, который из 16 века попадает в 6 век. И он, когда он попадает в 6 век, он был изумлен, как это возможно. И когда он попадает в 16, 6 век, то когда все видят его наряд, как он одет, это не было тогда таких одежд, не было таких обуваний, все были очарованы и сказали: это невозможно, откуда он появился.